рассылка ҳамин пуштат омадагиҳо сообщение равон кардан через WhatsApp و через вай нишон метиҳам. Мана нигоҳ кунед, ном, фамилия, поён мебинем, мана о предложение. Инҷа медароем сурати қулфдора медароем, рост фаберлики калон мерем, фаберлики сурх, фаберлики майда масалан бисёр чизош нест, чунки заказ куниш осон, ман фаберлики сурхати заказ мекунам. Ман инҷа логину парол мепурсад, сурати одамчи кунҷи дасти росте дидетон боло мезанетон, манихе зер мекунетон войти мешад. Ана ман масалан фаберлики калонам даромадам, лични кабинети худам. Бо ҳами сурати одамчи кунҷи дасти росте нишон метем, манихе лични кабинет мебурод. лични кабинета зер мекунем, одамчи дасти рости боло ки зер карем, манихе чиз мебурод. лични кабинета ки зер карем, ҳиҷ ба нешта поён мебинем. Мана смарт навигатор фаберлик, объявление фаберлик, достижение, ҳам яъне смарт навигатор медароем. инҷа ҳамин даромада тамошо кунеда мешавад, масалан анча чизое мефаҳметон. манам хе медароем. аксияи новинки, ҳамин даромада дида мешавад. для новых покупателей, масалан барои одамое ки одам регистратсия мекунанд, подарка гуфта истодааст. манин ва ё нежни билиҳо арзон гуфта истодааст. кремо, акси лайк фаберлик. ози лайк фаберлик фақат Озарбойҷон, Армения, Грузия, Сербия кор карда истодааст. шумо метавонедон аз Турсия ҳам одам ёбетон. мана фаберлики Турсия ҳам кор ба даромадагӣ Турсия ба ҳам пешравӣ ҳаст. одамои ҳами Турсия шиносотон бошад, регистратсия кара кора фаҳмонда пеш бурда метавонедон. поён кара мегирем, барои мо рассилка дар кор, масалан сообщение чихел фақат мепурсетон чихел сообщение равон мекунед та одамои пуштатон. мана ана ҳаминҷа мебинем. поён ба ҳазур поён мекунем. аз ҳама ахир ба сервис бистрии рассилки в менеҷериха зер мекунем. мана ҳамин якум ва гунафшаки каптака зер мекунем. мана хе чиз мебурод. ана ҳаминҷа ба логинотон пароли ки ҳам фаберлик медароем пуч хел ки ҳавае мезанетон, пурра менависетон, воития сурха зер мекунетон. ман инҷа рассилка, бистрый рассилка моба мебурод. ин рассилки мана масалан план работы сервиса мебурод. 17 каталог. шумо бояд чӣ кор кунед? ҳар рӯз бояд поздравление с днём рождения. аз ҳаминҷа даромада ден рождениҳои нишон метиҳад, аз оне ки ҳамин рӯз поздравит мекунед. рассилка клиента, масалан одамо ба ягон навигариҳои фаберлика равон мекунед, мефурӯшед. поздравление с выполнением акции и напоминание выгода. дежес новости. ҳамин числоҳо қати каталог кӯтоҳ ку конец каталога 25 ноябр, масалан 26 27 каталог тамом мешавад. проверка показателей доп контрол. ҳаминҷа аз ҳаминҷа нигоҳ мекунед. ман ин ок за 18 каталог одамое ки удалид мешан гуфтагӣ удалид мешан аз пушти шумо кор намекунанд ку ҳаваёе ки компания удалид карда шумо нишон метиҳад. баъд ман ин боло се рахи роста зер мекунем. манихе управление мебурод, главный мебурод, импорт мебурод. ягон ҷош ба намераседу масалан все консультанти мекунед. анами все консультанти ки кардем, ман инҷа ҳамин консультантои мо мана поён каран гиред. мана аз худи ман сар шуда тамоми консультантҳо мада инҷа нишон метиҳад. всего 330 участник. анами поён бетон нишон метиҳад ки чанда участник доред. шумо баъди шумо чанд кас регистратсия шудагӣ, командаи шумо чанд нафар ҳаст, ҳамеша аз ҳаминҷа бемалол мебинед. баъд мебетон масалан мебинедон ки мана ҳамин одами шумо аст, копировать мекунед. баъд ман ин WhatsApp мехоҳед WhatsApp ба сообщение равон кунед барои ҳама одам. WhatsApp зер мекунем. мана ёфта дода мана ҳамин стора моҳа масалан худи мана ҳам ту зер мекунем. вай ба сообщение мерад. здравствуйте, стора моҳ гуфта истодааст, логин манам хе чизое тайёр равон карагӣ. ана ҳамин аз анамин чиз бо рассилкое ҳаст ки масалан ман ин хе чизо стора моҳ здравствуйте, ваш процент по маркетинг плану стал ещё больше. ин ҳамин сообщениеи манам хе навистагӣ тайёр дорад. шумо 50 баллаҳое мехоҳед ки бинед ки пуштатон чанд балл гашта ҳамон вай медароем опера тайёр даромадагӣ ҳамин гум намешавад медароем. ман ин се рахи болои зер мекунем.
групповой объем, лишний объем. Мисол мехоҳем ки бинем ки групповой объёми ки чанд балл карагӣ. Мана инҷа групповой объёми мана нишон додагӣ. Ҳасана нишон додагӣ. Мана Дилбар, Сангова групповой объёмашон 13.97 балл худашон карагӣ. Масалан Рустамова, Марҷона личный объем худашон ягон балл карагӣ не, групповой объем 119, пуштангиҳошон 119 балл карагӣ. Масалан мехоҳед ки шумо да ҳами сообщение равон кунед да ҳами Марҷона ки пуштад мисол балл ҳаст, туям балата куну маошата гир. ҳамхе ки хостед ма инҷа медароед рост худаш ватсапи Марҷона мебарад. Марҷонаи ватсапша мана ёфта додам ба мо. Мана мехе сообщение тайёр дорад. Мана Марҷона, здравствуйте, заканчивается 17 период фрестодааст. Подвожу итоги. Итогатона, отчётатона ҳамеша броварам фрестодааст ки пуштатон ба 119 балл одамотон масалан пуштатон одамои регистратсия шудаги баллошон ҷамъ шудагию барои маош гирифтан фрестодааст. Худатонам бояд 50 балл кунед. 50 балл и групповой объем 100 балл ки шуд, шумо маошма меброед фрестодааст. Манам хе духтаракои хушрӯ, касе мехоҳад ҳам видеои то ахираша хушрӯ тамошо кунедону иҷро кунедон бемалол ҳамун пуштангиҳотона баллошона нишон метиҳад, баллаи ҳамун пуштангиҳотон чанд балл, чанд нафар, личный объёмошона мана ин зер ки каред личный объёми зер мекунад. Мехоҳед ки донед ки амрӯз ден раждени ки да командетон, мана ина зер мекунед, имрӯз ҳеҷ кас ден раждени надорад, ҳеҷ касе нишон наметиҳад. Агар ягон кас дошта бошад нишон метиҳад ки мана ҳамин одам ден раждени дорад. Личный объем, проценти МП ҳаме анами мана ҳаминҷа ба ҳазор мебинед. Удалённи одамое ки удалид мекунад гуфта истодааст компания. ҳозир ҳеҷ каса удалид намекард, ҳеҷ каса нишон надода истодааст. Манам хе духтаракои азиз.